дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи сиёсии таҳлие дар мавзӯи рӯзро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. мавзӯе ки ё ин ки масъала ё проблемае ки имрӯз дар мавзӯъ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор мегирад, аз офатҳои табиӣ зарар дидани аҳолӣ аст, ки офатҳои табиӣ дар пай хисороти ҳам моддӣ дорад, ҳам маънавӣ дорад. бо ин мақсад дар суҳбати мо иштирок доранд ҷамшед камолзода, сардори сарраёсати ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуди кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Камолиддин Назирзода, муовини сардори маркази яхшиносӣ, агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Муродбек Саломзода, директори корхонаи воҳиди давлатии пажӯҳишгоҳи илмӣ таҳқиқотӣ сохтмон ва меъмории кумитаи сохтмон ва меъморӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Абдусалим Акрамзода, сардори шуъбаи баҳисобгирии давлатии заминҳои таъиноти кишоварзӣ, кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон. хуш омадед ба студия. вақте ки офатҳои табиӣ ба вуҷуд меоянд, аввалин ниҳоде ки дар ҷои ҳодиса ҳозир мешавад кумитаи ҳолатҳои фавқулода аст. гӯем хато намекунем ва дар якҷоягӣ бо мақомоти маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ дар ҷои ҳодиса корбарӣ мекунанд ва ба аҳолӣ кӯмак мерасонанд. масъалаи имрӯза бо саволи он ки ҳангоми ҳозир шудан дар ҷои офатҳои табиӣ, дар ҷое ки офатҳои табиӣ сар задааст, пеш аз ҳама шумо чиро мушоҳида мекунед? Сабабҳо ё ки нодида гирифтани оқибатҳои дар ҳамон воҳид ё ки дар ҳамон ҳудуд замини барои бунёди манзили истиқоматӣ ҷудо кардан аз тарафи мақомоти маҳаллӣ, ҳокимияти давлатиро мебинед? умуман ба кадом падидаҳое рӯбарӯ мешавед ки нигаронкунанда ҳастанд дар ҳамин масъала? ташаккури зиёд. чӣ тавре ки маълум аст, кишвари мо кишвари кӯҳистонӣ мебошад ва бештари офатҳои табиӣ аз ҷиҳати сели обхезӣ, яч, сангрезаву тармафороӣ бештар, ҳам заминларза бештар дар кишвари мо ба қайд гирифта мешаванд ва аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои дахтдор дар навбати аввал минтақаҳои хавфнок муайян карда шуданд дар кишвар ва соли ба ҳолати аввали соли 2024 дар ҷумҳурӣ 1209 минтақаҳои хавфнок ба қайд гирифта шуданд. аз он 515 мавзеъи хавфноки аввалин дараҷа мебошанд ва аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ ҳангоми ворид гардидани маълумот огоҳиномаи аз ҷониби агентии обу ҳавошиносӣ вобаста ба номусоид омадани обу ҳаво дар кишвар ё ки дар баъзе минтақаҳои кишвар чораҳои аввалин дараҷа пешбинӣ мегардад ва дар ҳамкорӣ бо вазорати идораҳо ба ҳолати омодагӣ гузарондани воситаҳо ва қувваи воситаҳои низоми ягонаи давлатӣ оид ба пешгирӣ ва рафъи ҳолатҳои фавқулода ташкил карда мешавад. дар ин мавзеъҳои хавфнок дидбонгоҳҳо ташкил мешавад, аз он ҷумла навбатдории шабонарӯзӣ, ситодҳои доиму амалкунанда дар мақомотҳо ташкил карда мешаванд ва ҳангоми омадан ё ки таҳдиди ҳолати фавқулода гузарондани чорабинои эвакуатсионӣ дар навбати аввал, огоҳӣ додани аҳолӣ, гузарондани корҳои ташвиқотӣ, тарғиботӣ амалӣ мегардад ва ҳангоми ба амал омадани ҳолатҳои фавқулода шумо чӣ тавре ки дуруст қайд кардед, дар навбати аввал кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ҷои воқеа ташриф мебаранд, сафарбар карда мешаванд ва мақсади асосӣ наҷотдиҳандагони кумита ин наҷот додани он аҳолие ки ба офати табиӣ дучор гардидан мебошад. чунин ҳолатҳо дар тамоми ноҳияҳое ки ҳамин сол аз моҳи апрел май сар карда офатҳои табиӣ ба қайд гирифта шуданд, наҷотдиҳандагони кумита дар мадди аввал гузарондани корҳои наҷотдиҳии кофтуковиро ба амал гузоштанд. аз он ҷумла аҳолие ки зери об ё дар иҳотаи об монда буданд
ҳангоми обхезиҳо сел омада аз ҳамин минтақаҳои осебдида аҳолиро наҷот доданд ва аҳолиро ба мавзеъҳои бехавф кӯчониданд. бояд қайд набуд ки дар қаламрави ҷумҳурӣ то ҳол 462 ҳодиса ва ҳолатҳои фавқулоддаи дорои хусусияти табиӣ ба қайд гирифта шуд. аз соли 2024 дар назар доред? бале ва аз ҷумла 246 ҳолат дар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва 107 ҳолат дар вилояти хатлон, яъне 27%-ро ташкил мекунанд ва ҳаҷми зарари расида миллионҳоро ташкил мекунад. айни замон аз ҷониби комиссияҳо оид ба ҳолатҳои фавқулоддаи шаҳру ноҳияҳо ҳаҷми зарар муайян карда шудааст ва бар асари офатҳои табиӣ мутаассифона 11 шаҳрванди кишвар ба ҳалокат расиданд. дар ҳақиқат дар ин ҳолатҳо аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ сабабҳои ба амал омадани ин ҳолатҳо муайян карда мешаванд, ҳаҷми зарар муайян карда мешавад ва дар навбати аввал расонидани кӯмакҳо ба аҳолии зарардида, аз он ҷумла бо маводи хӯрока, маводи ғайри хӯрока, чӣ тавре ки маълум аст бо дастуру ҳидояти пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба 75 оилаи зарардидаи ноҳияи Нуробод ва 60 оилаи зарардидаи ноҳияи Рашт кӯмакҳо аз қабили ҳам маводи хӯрока, ҳам маводи ғайри хӯрока, ҷиҳози рӯзғор ва дигар лавозимоти зарурӣ, аз он ҷумла гигиенӣ кӯмак ба таври фаврӣ расонида шуд. ҳамзамон аз ҷониби комиссияи ҳолатҳои фавқулодда ва ки дар ноҳияҳо амал мекунанд баъди муайян кардани ҳаҷми зарар масъалаҳои корҳои бартарафсозӣ ва барқарорсозии хонаҳои зарардида амалӣ карда мешавад. айни замон чунин дастуру ҳидоятҳо мо аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қабул кардем ва ба он хонаҳое ки тибқи маълумотҳои пешагӣ 22 хонаи пурра зарар дида, 14 хонаҳои қисман зарар дида дар ин шаҳру ноҳияҳо дар сартосари кишвар дар он маҳалҳое ки офати табиӣ ба қайд гирифта шуд масъалаи барқарорсозии хонаҳо, расонидани кӯмаки яквақтанаи моддӣ низ амалӣ карда мешавад. ташаккури зиёд. чаро минтақаҳои хавфнок мегӯед? аз кадом ҳисоб минтақаҳои хавфнок ҳастанд? чӣ тавре ки маълум аст равандҳои экзогенӣ дар кишвар бисёр ба назар мерасад ва сабаби асосии инам бояд қайд намоем ки тағйирёбии иқлим мебошад. чӣ тавре ки ҳамин сол гувоҳи он шуд, моҳҳои апрел ва майи соли ҷорӣ боришоти аз меъёр зиёди борон ба қайд гирифта шуд ва он ба раванди ҳам ярч фароӣ, ҳам сангреза ва ҳам омадани сели обхезиҳо оварда расонид ки дар натиҷа зарари зиёди молиявӣ ба аҳолӣ ва инфрасохтори кишвар расонида шуд. ва минтақаҳои хавфнок яъне ин як минтақаҳое ки мебошанд ки дар он таҳдиди ҳамин равандҳои хатарноки табиӣ ба аҳолӣ, ба инфрасохтор зиёдтар мебошад. яъне ки мумкин аст ки аҳолие ҳаст ки дар болокӯҳи он хавфи фаромадани тарма ё ки сангпораҳои калон ё ин ки фаромадани мисол селраҳое ҳастанд ки метавонанд сари вақт агар онҳо корҳои селмуҳофизатӣ гузаронида нашаванд метавонанд рахт нашаванд ё ки соҳилҳои дарёе ки соҳил мустаҳкамкунӣ карда нашаванд метавонанд соҳилҳо рахт нашуда ба он нуқтаҳои аҳолинишин ворид шуда ба хисорот оварда расонанд. ташаккур. яъне шумо барои он минтақаҳои хавфнок медонед ки дар натиҷаи тағйир ёфтани обу иқлим онҳо зери хатар қарор доранд, ки таҳдид мекунад. аз нуктаи назари ба стандартҳои сохтмон ҷавобгӯ будан дар ҳамон минтақа ё ин ки аз тарафи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар ҳамон ноҳия аст, ҳамон ҷое ки сел меояд ва дигар ҳодисаҳои табиӣ ба вуқӯъ меояд, ҷавобгӯ ҳастанд ба фикри шумо? бояд қайд намуд ки бештари хонаҳои истиқоматӣ ки дар ноҳияҳо ҳастанд, дар ноҳияҳои кӯҳистонӣ бештар онҳо давраҳое сохта шуданд ки аз рӯи меъёрҳои сохтмонӣ риоя карда нашуданд ва барои ҳамин ҳам ҷои онҳо мувофиқ аст набошад? дар ин мавзӯъ ҳам гуфтан зарур аст ки
дар ин мавзеъҳо хавфнок бештар аҳолӣ дар он селраҳо, наздикии селраҳо, дар он мавзеъҳое ки сохтмони хонаҳо манъ аст, сохтмон кардагӣ, яъне ки дар ҳамун давраи солҳои 90 бошад ки ҳамин бе риояи иҷозат ҳамин корҳо амалӣ карда шуданд ва тибқи сохтмони меъёрҳо сохта нашуданд. Мисол таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар бисёр манотиқи кишвар ки заминҷумӣ ба қайд гирифта мешавад, бештар хонаҳое ки ба стандартҳо мутобиқ нестанд, онҳо валангор мешаванд. Он хонаҳое ки тибқи стандартҳо, яъне ки бо таҳкурсӣ ва дигар чораҳои зидди сейсмикӣ сохта шудаанд, онҳо тобовар ҳастанд то андозае ки ҳамун заминҷумӣ мушоҳида мегардад. Ва аксарияти манавин таҳлилҳо ки мо ҳозир гузарондем нишон медиҳанд, ки бештар масъалаҳои таъмини ҳамин корҳои сохтмонӣ аз рӯи меъёрҳо ба миён меояд ва ҳамзамон сохтмони ё ки иҷозат додани сохтмони хонаҳо дар минтақаҳои хавфнок, аз он ҷумла селраҳо, назди соҳилҳо, назди селпартоҳо мебошад. Ташаккур. Ба фикри шумо дар ҳамин ҷудо кардани минтақаҳое ки қитъаи замин дар минтақаҳое ки барои бунёди манзили сис номувофиқ аст, ки айбдор аст? Гуфтан мумкин аст, ки аксарияти ҳамин шаҳрвандон худсарона сохтмонро дар солҳои пеш оғоз намуданд ва мо ҳамин корҳоро амалӣ карда истодем барои муайян кардани минтақаҳои хавфнок. чӣ хеле ки шумо медонед, ҳамасола аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи перспективии кӯчонидани аҳолӣ аз он минтақаҳои хавфнок амалӣ карда мешавад ва ҳамасола тибқи шумораи муайяншудаи аҳолие ки дар ин рӯйхатҳое ки пешниҳод мегарданд кӯчонида мешаванд, яъне ба мавзеъҳои бехавф кӯчонида мешаванд. Лекин ин чорабинӣ бисёр марҳила ба марҳила гузаронида мешавад ва раванднок аст. Бале. Ташаккури зиёд. Яъне дар ҳама ҳолат давлат барои аҳолӣ таваҷҷӯҳ дорад ва кӯмак мекунад. Инҷо изҳор доштед, ки бисёри хонаҳое ки валангор мешаванд, осеб мебинанд аз ҳодисаҳои табиӣ, мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки ба стандартҳои сохтмонӣ ҷойгӯ нестанд. Ба ҷуз аз оне ки дар минтақаҳои номувофиқ сохта шуданд, ҳамзамон изҳор доштед, ки ба стандартҳо ё талаботи сохтмонӣ ҷойгӯ нестанд. Дар суҳбати мо Муродбек Саломзода, директори корхонаи воҳид давлатии пажӯҳишгоҳи илмии таҳқиқотии сохтмон ва меъмории Кумитаи сохтмон ва меъморӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок доранд. Ба фикри шумо чаро шаҳрвандон дидаву дониста умуман чӣ иншооте ки бунёд мекунад ба талаботи сохтмонӣ ҷойгӯ нест, аммо месозад ва иҷозатнома аз ҷониби Кумитаи сохтмон ва меъморӣ мегирад, чӣ мушкилӣ аст, чӣ масалан муаммо аст, ки ҳаминро агар бартараф шавад, шаҳрванд ҳам зарари моддӣ намебинад, ҳам худсарона ба ҳамин кор роҳ намедиҳад? Чӣ бояд кард? мавриди зикр аст, ки бунёди тамоми маҳаллаҳои аҳолинишин, шаҳрҳо дар асоси ҳуҷҷатҳои шаҳрсозӣ, яъне нақшаи генералии пешакӣ таҳризишуда сохта мешаванд. таҳлилҳо, маълумотҳо нишон медиҳанд, ки дар бисёр ҳолатҳое ки солҳои охир ҳодисаҳои табиӣ рух медиҳанд, дар минтақаҳои мазкур асосан маҳаллаҳое ҳастанд, ки солҳои зиёда аз 80-90 ва аз вай бештар ҳудуди истифодабаранда мебошанд. Яъне маҳаллаҳое ҳастанд ё деҳотҷое ҳастанд, ки ин асосан мушоҳида мегардад дар минтақаҳои кӯҳӣ, дурдасти деҳот. Ташаккури зиёд. Мо дар шаҳри Ваҳдат дур намеравем. Ҳодисаҳои охире ки дар шаҳри Ваҳдат ба вуқӯъ пайвастанд, обхезиро дар назар дорам. ҳамон хонаҳои зарар дидан, вайрон шуданд, ки мо дар замони соҳибистиқлолӣ сохта шуданд, бунёд ёфтанд, ҳамон маҳаллаҳоро дар назар дорам ва аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ, ҳукумати давлатӣ иҷозат барои бунёди манзили сис доранд ва дар натиҷаи обхезӣ ба ҳамин
ҳодиса гирифтор шуданд, яъне зарар дидан, зарари моддӣ дидан, зарари маънавӣ дидан, яъне иҷозатнома барои ба талабот ҷавобгӯ будани манзили истиқоматӣ, ба талаботи сохтмонӣ ҷавобгӯ будан доштанд, ҳоло ҳам доранд. ҳангоми сохтмони бино ва иншоотҳо тибқи нақшаи генералӣ пешакӣ тасдиқшуда ва мувофиқшуда бо мақомотҳои дахтдор аз ҷониби мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳру ноҳиё қарор барои сохтмони ин ё он навъи иншоот содир карда мешавад. яъне зимни ба тасвиб расидани қарор аз ҷониби мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, бехатар будани ҳудуд, ба таъинот мувофиқ будани он баррасӣ карда мешавад. яъне тағйирёбии ҳудуди рудхона, тағйирёбии ҳудуди роҳи сел, ин дар мадди аввал дар нақшаҳои пешакӣ тарҷиҳшуда ба инобат гирифта шудааст. лекин як чизро бояд қайд намоем, ки дар раванди истифодабарии тӯлонӣ бо сабабҳои мухталиф метавонад ки рудхона дар вақти муайяншуда тоза карда нашавад, ё ин ки корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар вақти муқарраршуда ба инобат гирифта нашавад. ин омилҳо метавонанд таъсиргузор бошанд. ба ин хотир вақте ки нақшаи ҷойгиронии бино ва иншоот мешавад, ҳатман дар он омилҳои таҳдидкунанда, ҳудуд, минтақаҳои муҳофизатии канори дарьё, ё ин ки сой ва дигар обравҳое ки дар он ҳудуд ҳастанд, ҳатман ба инобат гирифта мешаванд. ба ин хотир дар раванди истифодабарӣ вақте ки лоиҳа мешавад, вақти он ки иҷозати сохтмон дода мешавад, метавонад ки дар ҳудуд ягон омили таҳдидкунанда вуҷуд надошта бошад. дар вақти иҷозатнома гирифтан ва оғоз кардан ба сохтмон, ҳангоми тасвиби қарор такя ба он ҳуҷҷатҳое ки вуҷуд доранд ва тасдиқ шудаанд, яъне баррасӣ карда мешавад ва ягон нафар, ягон мақомот бархилофи ин ҳолатҳо қарор ба тасвиб намерасонад. ба он хотир аст ки зимни тасвиби қарор тамоми мақомотҳо, аз ҷумла ҳам ҳифзи ҳудуд, ҳам масъалаи бехатарӣ аз сӯхтор, ҳам бехатарӣ аз истифодабарии ҳудуд, яъне тамоми мақомотҳои дахтдори маҳаллӣ онро баррасӣ мекунанд. ва ҳаминро бояд қайд кунем, ки имрӯз аллакай тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ нақшаи генералии марказҳои шаҳру ноҳияҳо пурра ба тасвиб расидагӣ аст ва бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст. яъне ин раванди таҳияи нақшаи генералӣ ва мувофиқатсозию ба тасдиқ намудани он, ин раванди хеле тӯлонӣ аст. яъне дар тамоми мақомотҳо муҳлати муайяни баррасӣ дорад ва омӯзиши он ки оянда чӣ шакл истифода мешавад, ин ҳатман баррасӣ карда мешавад. лекин мутаассифона мо ки пурра дар минтақаи осибпазири ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон пурра дар минтақаи осибпазир ҷойгир аст ва ҳеҷ вақт аз равандҳои техногенӣ орӣ нест, яъне доим имконияти сарзадани ин ё он ҳодисаҳои нохуш вуҷуд дорад. ба ин хотир тағйирёбӣ хеле зиёд аст ва мавҷуд будани чунин ҳолатҳо бисёр дида мешавад. ташаккури зиёд. агар рафту дар ҷое ки манзили истиқоматӣ бунёд мешавад, қаблан ҷое бошад ки дар он ҷо ягон рудхона буд, об ҷорӣ буд, бо мурури вақт хушк шудааст. мумкин аст барои бунёди манзили истиқоматӣ дар ҳамон ҷо иҷозатнома додан аз рӯи нақшаҳои генералие ки шумо мегӯед? То иҷозатнома додан нақшаи генералӣ тасдиқ карда мешавад ва мавҷуд будани манбаъҳои хатар баррасӣ мешавад ва гуфта намешавад ки барои танҳо як хона дар инҷо вақти тарризӣ мешавад, маҳаллаи аҳолинишин тарризӣ карда мешавад ва мавҷуд будани рудхона ҳангоми тарризӣ ба инобат гирифта мешавад. яъне мо медонем ки ҳамон минтақаи осибпазир аст, аммо бо дар назардошти зарурат иҷозат дода мешавад. ин хел нест. минтақа агар осибпазир бошад, дар он ҷо ё ки чорабинӣ барои кам кардани осиб, ё ки умуман иҷро дода мешавад.
برای مثال حادثه‌ای که در نورآباد بود از جانب سراداره گیولوژی بررسی کرده شد درباره موجود بین بعد باقی ماندن محله اهالینشینی که زیر خطر قرار گرفت. یعنی دهه‌ای که در اونجا حادثه گذشت دهه زیاده از 90 ساله دهه است. رودخانه راهش دیگر بود، امروز راهش دیگر شد. لیکن از جانب متخصصان گیولوژ یعنی بررسی شد قسمتی بالای کوه و خلاصه ایصال کردن که در اینجا خطر هست. لیکن زمانی که در اونجا زیاده از 80-90 سال مردم زندگی داشتن این خطر وجود نداشت. یعنی منطقه کوهسار بودن جمهوری تا حدی آسیب پذیر میکند و تغییر یابنده میکند منطقه اهالینشینی که تا امروز بی خطر بودند. یعنی این عامل‌ها باید به اینا گرفته شود. تشکر زیاد. وقتی که همون جایی که حالتهای سیلزنی میشود، آبخیزی میشود، میروید، خانه‌های مردم در منطقه‌های خوفناک ساخته شدن یا نه و اجازه‌نامه دارن یا نه؟ طوری که از روی مشاهده‌ای که شما می‌بینید، از روی آنه که خود مردم چی میگن؟ اون دوره‌ای که مثلا خانه ساختند در اون محله‌های اهالینشین و تهدید خطر موجود نبود. آفت‌های طبیعی یا که روندهای خطرناک طبیعی چنین یک خصوصیت دارند که مثال مرحله به مرحله به عمل می‌آیند. یعنی که ممکن که 20 سال یک بار به عمل می‌آیند، ممکن که 100 سال. اینا در محله یخک ناحیه نورآباد کلانسالان میگویند که در 70 سال اخیر چنین حادثه را مشاهده نکرده بودند. سیل‌های کم می‌آمد، ولی با تاثیر تغییریابی اقلیم بارشات باران زیاد شد. یعنی یک باره همون از معیار زیاد بارشات به عمل آمد که این به روند هم یخچال‌فرایی و هم سیلابی آورده رسانید و آن رودخانه‌ای که باید حجم معینی آب و لایقه را بردارد برداشته نتونسته به ساحل‌ها و راست به سمت نقطه اهالینشین حرکت کرد و در نتیجه با زیاده با 60 خواجگی هم با خانه‌های استقامتی هم با انشاءات‌های رسان و هم قطعه‌های نزدیک‌آوردگی اهالی همین موضع خسارات زیاد وارد گردید. یعنی عین زمان با مرور همین با وجود این تهدیدهایی که نو به عمل آمدن این موضع خفناک خلاصه براری کرده شد از جانب سراداره گیولوژی و وابسته به آن مسئله های مثال از موضع های خفناکی چنین به حالت ها دچار میگردن. این مسئله های کچانیدن اهالی از منطقه هایی که زیر تهدید خوف ها قرار دارند، گذراندن کارهای پیشگیری کننده یعنی ساحل بندی، تازه کردن مجرای سیل رها، سیل پرتو و دایره سایه ها عملی کرده می شوند و چنین به طریق زایل همون تهدید کم کرده می شوند. تشکر زیاد. اظهار شد که دیگر سببی که همون ساکنان محل از آفت طبیعی ضرر میبینن، زیان میبینن، این در وقت‌های معین شده تازه نکردن رودخانه‌ها و نگذرانیدن کارهای ساحل مستحکم کنی است. این چیز شما مشاهده میکنید؟ بله. یعنی این بر ذمه مقامات محلی حکومت دولتی است. همین طور نیست؟ بله. اکنون پس از آن که اینقدر آبخیزی می شود، حادثه های سر زدن آفت های طبیعی با وجود می آید، مقامات محلی اجرایی حکومت دولتی تصمیم بگیرند که همین مسئولیت را حس کنند و عملی نمایند. هم ساحل ها، رودخانه ها در سر وقت تازه کرده شوند، هم ساحل دریا مستحکم کرده شوند. خب اظهار شد که در وقتی که تهدید معین می شود یا وقتی سر زدن احتمالی یا خوف‌های طبیعی معین می شود، بانگاه ها می سازید و برای آنکه مردم آگاه باشند، اگنتی آب و هواشناسی مردم را آگاه میکنند توسط واسطه احوال عامه. در صحبت ما کمالدین نظریزاده معاون سردار مرکز یخشناسی اشتراک دارند. خب همین سر زدن حادثه های طبیعی را که از آنها مردم ضرر میبینند چگونه شرح میدید؟ تشکر زیاد. حدود جمهوری ترکستان به نهایت حدودی اذیتی
گئوگرافی بین‌المللی مرکب دانسته می‌شود. این یکی از دولت‌های میباشد که نه تنها در منطقه آسیای مرکزی بلکه در تمام کره سیاره زمین از جهت پیشگویی کردن روندهای مترولوژی از جمله از نگاه معاین کردن روندهای خود اقلیمی به نهایت مرکب دانسته می‌شود و این را نیز عالمان نه تنها ساحه داخلی بلکه تمام عالمان سطح بین‌المللی این را معاین کردند و با نظر داشت این اجنسی با هوش‌شناسی کدام کارها عملی می‌نماید. یعنی بخصوص برای معرفی معین نمودن منطقه‌های خوفناک از نگاه سر زدن ظهورات آفت‌های طبیعی با نظر داشت روندهای مترولوژی، یعنی در نتیجه زیاد گردن بارشات ها از طرف اجنسی ها با هوش‌شناسی پیشگویی تعرضی میشوند و همه مقامات های داخلدار اول خصوص به کمیته حالت های فوق‌العاده و دیگر مقامات های داخلدار و تا معلومات نیز تا سطح پیشگویی معظم ملت نیز پهن کرده می شود که تمام اهالی کشور باید خبردار شوند که چنین حالت ها در نظر داشته می شود و این حالت ها پیشگویی ها مرحله به مرحله عملی کرده می شود. در دوره زمستان باشد روندهای پیشگویی کردن سر زدن آفت‌های طبیعی از قبیل فرآمدن ترمه ها، در دوره زمستان و بهار باشد پیشگویی های ظهورات سیلی و این خود ظهورات سیلی و جدا می شوند هم از حساب بارشات که روندهای مترولوژی یعنی زیاد شده که در آن زیاد شدن مقدار بارشات به نوبت گرفته می شود. در این روند رو باید گفت نه تنها خود اجنسی ها با هوش‌شناسی بلکه تمام مقامات و تمام خود اهالی میتونند این رو بر اعلی خود مشاهده نمایند و خود میتوانند وابسته به این حالت هایی که در پیش ایستاده و با دانستن موضوع استقامتی باید این حالت ها رو الکی تجربه پیشی خود را دانسته این حالت رو باید الکی خبردار باشند و چاره‌های خود را اندیشند. اما به این نگاه نکرده اجنسی ها با هوش‌شناسی کوشش می‌نماید که در تمام وسایل اخباری عامه این سرزنش چنین ظهورات ها رو سر کرده از وضع باد و هوا در تمام منطقه تا احتمال بودن سرزنش ظهورات طبیعی رو پیشگویی می‌نماید و کارهای دیگری که از طرف اجنسی ها با هوش‌شناسی گذرانده می شود در تمام منطقه‌های جمهوری ترکستان یعنی پیشگویی کردن ظهورات طبیعی همچنین معاین کردن و مانیتورینگ کردن منطقه‌های زیر چنین خطرها قرار داشته. باید گفت که در سالهای قبلی اجنسی ها با هوش‌شناسی همچون مقام وکالت‌دار برای دادن اجازت نامه و معاین کردن منطقه‌های خوف سیل و ترمه دانسته میشد و هنگام ساختن یگام تعریضی کردن یگام نقشه بنیادی محل یا اینکه ساختن یگام انشاءات خلاصه اجنسی ها با هوش‌شناسی اوید به آسیب پذیر بودن از جهت سیل و ترمه داده میشد. اما باید گفت که در دوام سالهای اخیر قریب که از طرف استفاده برندگان گفتم که از طرف خود اهالی برای معاین کردن چنین حالت رو در موضعی که آنها بیناهای استقامتی خود بنیاد می‌نمایند و دیگر اوبیکت هایی که با آنها ضرورت است بنیاد می‌نمایند چنین خلاصه برای چنین گرفتن چنین خلاصه با اجنسی و با هوش‌شناسی قریب که موجود نمی‌کنند و در نتیجه ما می‌بینیم که چگونه در سر زدن ظهورات و آفت‌های طبیعی وابسته به روندهای مترولوژی مشاهده کرده می‌شود و در آخر اجنسی و با هوش‌شناسی همچنین متخصصان برای معاین کردن موضوعات و معاین کردن سطح درستی پیشگویی خود و هم موضوعهای زیر خطرهای آفت‌های طبیعی قرار گرفته و حالت‌های آفت‌های طبیعی که الکی رخ دادند و اون منطقه سفربر می‌شوند و حجم در مثال سیل گویم حجم سیل به وجود آمده را نیز معاین می‌نمایند که این معلومات می‌تواند برای آینده پیشگویی کردن این روند تهیه کردن موادهایی که می‌تواند برای اهالی همچون دستورالعمل همچون توضیحات شود تهیه نماید و پیشنهاد نماید. تشکر زیاد. از روی اندیشه های شما که خود موقع جایگیرشوی تاجیکستان خوفناک که دارد ما در اینجا زندگی داریم و همون ساکنانی که در محل هستند در منطقه های خوفناک هستند چاره برطرف کردن این نیست که آنها از جایهای در اکثریت موارد این نیست که آنها از جایهایی که زندگی میکنن محروم شوند یا که با دیگر جو کوچ بندند اما اونایی که شما گفتید حدود 100 سال است که و بیش کم 100 سال است که آنجا زندگی میکنند و مثلا طوری که اظهار داشت نماینده کمیته حالت‌های فوق‌العاده
дар 70 соли охир чунин ҳолат мавқӯъ напайваста аст, яъне омадани сел. Саволи матраҳ ин аст ки чӣ бояд кард ки ҳамин ҳолатҳо пешгирӣ карда шаванд? ҳам шумо огоҳӣ мекунед, ҳам кумитаи сохтмон ва меъморӣ дар асоси нақшаи генералӣ тасдиқ мешавад ҷои барои бунёди манзили сист ва ҳам кумитаи ҳолатҳои фавқулодда корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд ба мардум дид бонгоҳ месозанд. роҳи ҳал чӣ аст? роҳи ҳал бояд гуфт ки аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатҳое қабул шудаанд ки бояд дар ҳангоми дар қонун қоидае ки дар ин ҳуҷҷатҳо бахусус стратегия милли оид ба тағйирёбии иқлим, бахусус платформае ки аз тарафи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда қабул шудааст, яъне оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ, агар ки ин ҳуҷҷатҳо пурра аз тарафи сар карда аз мақомотҳои дахлдор, агар ки дар мисоли кумитаи ҳифзи муҳити зист ва агентии обовошиносӣ гуфта гузарем, агентии обовошиносӣ бояд ки тамоми минтақаҳое ки зери хатари аз ҷумла сел ва тарма қарор доранд, бояд минтақаҳоро мониторинг намудан хулосаи худро барои таъризӣ кардани корҳое ки метавонад паст кардани хавфи офатҳои табииро кам кунад пешниҳод намояд, ки ин корҳо аз тарафи агентии обовошиносӣ амалӣ мешавад. Аз тарафи худи кумитаи ҳифзи муҳити зист бояд гуфт ки барномаҳои зиёд низ таҳия ва пешниҳод гардиданд, аз ҷумла баланд бардоштани маърифати экологии худи аҳолӣ. Ин дар ин барномаҳо қайд кардааст чӣ гуна бояд аҳолӣ дар минтақаи зисти худ кор ва фаъолият намояд ва шароити зиндагии худро ҳифз намояд, яъне зиёд кардани майдони кабудизорҳо дар худуди худи ҷумҳурии Тоҷикистон бояд гуфт аз ҳама мисоли равшан ва ки метавонад ҳам минтақаи зисти аҳолиро эмин нигоҳ дорад ва ҳам метавонад ки ба муҳити зист ва ҳавои худи ҷумҳурии Тоҷикистон таъсири бениҳоят хуб расонад, яъне зиёд кардани майдони ҷангалзорҳо ки дар нишебиҳон метавонад аз сар задани ҳолатҳои ярчхамӣ эмин нигоҳ дорад, ҳам раванди зуҳуроти селиро, яъне фишоре ки аз тарафи худи сел ба вуҷуд меояд онро кам намояд, ҳам дар мисоли тарма агар гуфта гузарем, дар нишебиҳое ки хатари тармафарӯӣ аст, агар ки ҷангалзоркунӣ шавад, дарахтзор карда шавад, ин як ҳам аз нигоҳи дигар ин метавонад ҳамчун як чораҳое бошад ки ҳам тозагии экологиро ба вуҷуд меорад, ҳам аз хатарнокиро коҳиш меояд. раванди манфии таъсири тағйирёбии иқлимро метавонад баръало кам намояд. ташаккури зиёд. баъзан мушоҳида мешавад ки сокинони маҳал дар ҷойҳои худсарона хона месозанд ки дар сурати рӯбарӯ шудан ба ҳодисаҳои табиӣ онҳо иддао мекунанд ки яъне ҳуҷҷат аз тарафи мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти иҷроияи давлатӣ гирифтаанд. дар суҳбати мо абдусалим акрамзода, сардори шуъбаи баҳисобгирии давлатии заминҳои таъиноти кишоварзӣ, кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дорад. омилҳо ва сабабҳои ҳаминро дар чӣ мебинед? ташаккури зиёд. дар ҳақиқат имрӯзҳо мо шумо мебинем дар қаламрои ҷумҳурӣ бинобар сабаби зиёд шудани боронҳои пуршиддат ва омадани селҳо, хонаҳои истиқоматӣ, иморатҳои ёррасон ва заминҳои таъиноти кишоварзӣ аз офати табиӣ зарар диданд. ва чуноне ки дар инҷа қайд кардам, дар ҳақиқат ин хонаҳои истиқоматие ки чӣ карданд, ин манзилҳои истиқоматие ки зиёда аз 100 солаҳо бунёд шуда буданд ва дар он ҷо шаҳрвандо зиндагӣ мекарданд, ҳамон қитъаҳои замин, асосан ҳамон қитъаҳои замине ки 100 солаҳо зиёд хонаҳои истиқоматӣ бунёд шуда буд, аз офати табиӣ зарар диданд. дар доираи талаботи моддаи 26 ва 29 кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон тартиби додани қитъаҳои заминро муайян кардагӣ аст кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки тибқи моддаи 26 кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон додани қитъаҳои замин ба шахсони воқеъ ва ҳуқуқӣ аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ шаҳру ноҳияҳо дар доираи салоҳиятшон амал карда мешавад. дар доираи талаботи моддаи 29 кодекси замини ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳолати додани заминҳои таъиноти кишоварзӣ бо мақсадҳои ғайрикишоварзӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад, яъне пеш аз қабул гардидани қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсадҳои ғайрикишоварзӣ аз заминҳои таъиноти кишоварзӣ ҳуҷҷатҳои заминсозӣ омода карда мешавад ва тамоми шуъбаву идораҳои мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ
вилоятҳо ва вазорату идораҳо аз он ҷумла саридораи геология низ вобаста ба мавқеи ҷойгиршавии ҳамин қитъаи заминӣ ҷумҳурии хулосаи худро пешниҳод мекунад ки оё барои ҳамин сохтмон мувофиқ ҳаст ё нест. мушоҳидаҳо ё ин ки суҳбатҳои хосае ки бо аҳолӣ мешавад, бо аҳолие ки дар он ҷо офатҳои табиӣ сар задааст, онҳо изҳор медоранд ки яъне хонаи онҳо дар ҷои хавфнок, минтақаҳои хавфнок сохта шудааст. аммо вақте ки зарар мебинанд аз обхезӣ, изҳор медоранд ки ба мо фалон раиси ноҳия ё фалон шахсони масъул барои сохтмони манзил иҷозатнома додаанд. аммо имрӯз мебинем ки он нафароне ки иҷозатнома додаанд, он мақомоти маҳалро дар назар дорам, нестанд дар мансаб. шаҳрванд иддао мекунад ки ҳаст нест ба ман ки иҷоза додааст биёяд ва зарари дидаи маро ҷуброн кунад. кӣ гунаҳгор аст, кӣ айбдор аст? шаҳрванд худи шаҳрванд гунаҳгор аст ё ки мақомоти маҳал? имрӯз чуноне ки қайд кардам, акӯз айни ҳол мо барои аз ин офати табиӣ зарар дидани шаҳрвандон, сухунҳои иstiqоматии шаҳрвандон ва иморати ёрирасони шаҳрвандон ки зарар диданд, имрӯз мо гунаҳгор кардан ё айбдор кардани як мақомотро нодуруст аст, чунки дарк кардам ин сохтмонҳое ки ба миён омадагӣ аст, ин сохтмонҳо зиёда аз 100 сол бунёд карда шуда буданд. намоянда аз кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ изҳор доштанд ки он хонаҳое ки осеб диданд, маҳаллаҳое ки осеб диданд, бунёди онҳо соли кӯҳна дорад, яъне 70 сол 100 сол дорад. хуб марҳамат шумо бигӯед ҷамшед камолзода ки таи чанд рӯзи ахир ки ҳодисаҳои табиӣ ба вуҷуд омаданд, аз ҷумла обхезӣ, набуданд хонаҳое ки бунёди онҳо нав аст, яъне шаҳрвандон нав хона бунёд карданд 10 соли ахир, 15 соли ахир, 20 соли ахир. чӣ тавре ки қайд кардем, дар ҳақиқат бештари хонаҳои валангор мешаванд ки солҳои пеш сохтагианд ва аз рӯи меъёр сохта нашуданд. хонаҳое ки мана ҳам селобӣ мебиёд, вақте ки бо фундамент яъне таҳкурсии ба қувват сейсмопоис қатъи сохтаанд ва онҳо тобовари ин паёмадҳои офатҳои табиӣ мешаванд ва зарар мебинанд, камтар зарар мебинанд. вале чӣ хеле ки шумо қайд кардед биноҳои нав сохта шуда валангор шуданд дар ин офатҳои табиӣ, таҳлилҳо нишон медиҳанд ки бештари ин бӯстонсароҳо буданд ки дар соҳилҳои дарёҳои ҳам варзоб, лучоб, кофарниҳон, дигар рудҳо сохта шуданд ва он бисёр наздик аз рӯи меъёре ки бояд кодекси об риоя карда мешуд сохта нашуданд, яъне наздики об яъне худи шаҳрвандон кодекси обро риоя накарданд. бале ҳамуно ҳамин ба ҳамун маҷрои даъираро бисёр наздик карданд ва чӣ тавре ки қайд кардем, бо таъсири тағйирёбии иқлим бештар марҳилаҳое мешаванд ки солҳое мешаванд ки боришоти борон зиёд мегардад. чӣ тавре ки имсол ба қайд гирифтем дар моҳҳои апрел, майи соли ҷорӣ ва ҳаҷми зиёди об ба он иншоотҳои муҳофизатӣ ки дар соҳилҳои дарё сохта шудааст таъсири зарар мерасонад ва онҳоро валонгор месозад ва ин ба рахнашавии соҳилҳо меорад ва ба хоҷагиҳое ки дар назди ҳамин соҳилҳои дарёҳо сохта шудаанд зиёни зиёд мерасонад. ташаккури зиёд. бо вуҷуди оне ки агентии обу ҳавошиносӣ мардумро огоҳ мекунад, корҳои фаҳмондагӣ мегузаронад ва ҳамон гуна ки мусоҳибон изҳор доштанд, бо вуҷуди ин мардум худсарона ба ҳамин корҳо роҳ медиҳанд. аммо як масъалаи бисёр ҷиддӣ ва воқеан ҳалталаб ин тавре ки аз суханронии мусоҳибон бармеояд, тоза кардани рудхонаҳо, дарёҳо ва ба роҳ мондани ҷиддӣ ба роҳ мондани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ аст ва мақомоти маҳаллӣ, иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ин масъала ҷиддӣ даст ба кор бошад, то ин ки мардум аз ин офатҳо камтар зарар бибинанд ё ин ки зарар дар маҷмӯъ набинанд. хуб, бо вуҷуди тадбирандешиҳо гоҳо мебинем ки тавассути воситаҳои ахбори omma эълон мешавад ки ин рӯз ё фардо
тағйирёбии обу ҳаво дар назар дошта шудааст, боронҳои бошида дар назар дошта шудааст. Аммо бозам мебинем ки як оила як кӯдаки худро ба чарогоҳ рой мекунад, равон мекунад. Кӯдак наврас аст, ба домани кӯҳсор равон мекунад ё барои нигоҳубин кардани чорво ё барои овардани онҳо ба як ҷои бехавф, ки худи ҳамон наврас низ бигӯям аз таҳдиди офатҳои табиӣ дар ҳолати хавф аст. Яъне худи он қобили меҳнат нест, ки падару модарони мо дидаву дониста ин корро мекунанд. Дар ин самт чӣ кор кунем, ки падару модар барои фарзанд аз 11 нафаре ки хисороти ҷонии шумо гуфтед, аз 11 нафар синну соли онҳо чӣ қадар буд? дар кадом синну сол қарор доштанд? синну сол гуфтан мумкин аст ки гуногун аст ва наврасон ҳастанд? наврасон ҳам ҳаст. Мисол дар ноҳияи рӯдакӣ соли таваллудаш 2011 аст, дар ноҳияи шаҳринав соли таваллудаш 2018 мебошад, дар шаҳри Турсун соли 2014 мебошад ва мисол дар вилояти Хатлон ноҳияи Шӯин соли таваллудаш 2012, дар шаҳристон низ соли таваллудаш 2007 мебошад ва мисол ина дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои нигоҳубини чорво машғул буда ин духтарак падараш ба назди он кас меравад ва ҳангоми омадани сел дучори ҳамин селоба шуда ба ҳалокат мерасад. Яъне чунин ҳолатҳо хеле ки шумо қайд кардед ба назар мерасад, бо вуҷуди он ки аз ҷониби агентии обу ҳавошиносӣ вобаста огоҳинома нашр мегардад ва аз ҷониби кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мудофиаи гражданӣ ҳам тавассути сомонаи кумита ҳам тавассути воситаҳои ахбори омма огоҳиномо мунтазам пахш мегарданд дар вақти номусодии обу ҳаво, вале аз баъзе шаҳрвандон инро риоя намекунанд ва ҳам ба минтақаҳои кӯҳӣ ҳаракат мекунанд, аз он ҷумла ба ҷамъоварии растаниҳои кӯҳӣ, ҷамъоварии ҳезум ба шикор мебароянд ва гуфтан мумкин аст ки ҳаёти худро зери хатар мегузоранд ва ба чунин ҳолатҳои ногувор оварда мерасонанд. Ташаккури зиёд. Ба ҷуз аз корҳои протоколи расмие ки барои бунёди манзили истиқоматӣ ҳаст ва ин равандро шаҳрванд пушти сар мекунад, боз кадом тадбирҳоро рӯи даст гирифта мумкин аст ки барои эмин мондан аз амин хатарҳои табиӣ мусоидат кунад? Шояд масъалаи маърифатӣ бошад. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат бо дастури ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи барномаву стратегияи амалкунанда як қатар бинои иншоотҳо, лоиҳаҳои намунавии бинои иншоотҳо аз манзили истиқоматӣ сар карда то бунгоҳҳои тиббӣ, мактабҳо ва ғайраҳо ба шакли намунавӣ таҳия карда шуданд ва барои истифодабарӣ дар сайти кумитаи меъморӣ ва сохтмон, инчунин ба бахшҳои меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри ноиҳо супорида шудааст. Яъне ҳангоми сохтмони бино ва иншоотҳо аз ҷониби шаҳрвандон, ҳангоми сохтмони бинои иҷтимоӣ аз ҷониби соҳибкорон чунин намуди лоиҳаҳо пешниҳод карда мешаванд, ки дар он оиди ба чӣ тарз мувофиқ ба талабот бунёд кардани бино ва умуман чораҳои андешида шудааст, ки барои мустаҳкам сохтмани бино мусоидат мекунад. Яъне имрӯз ин маводҳо ба таври озод дар сайти кумитаи меъморӣ ва сохтмон ҷой дода шудааст. ҳамзамон бояд қайд намоям, ки зиёда аз 1767 номгӯи санадҳои меъёрӣ ҳастанд, ки самти сохтмони бино ва иншоотҳоро ба танзим медавранд ва санадҳои мазкур низ ба таври озод дастрас ҳастанд дар сомонаҳои интернетӣ, дар порталҳои давлатӣ, ки дар онҳо санадҳои давлатӣ ҳифз карда мешаванд.
یعنی این کارها نیز این تدبیرها نیز اندیشیده میشوند. در شهر و نویا همساله با بخش‌های معماری شهر و نویا درس‌های آموزشی گذرانده میشد، با متخصصان گذرانده میشد. یعنی ضرورت هست که اساساً با مردمی که از جانب آنها منزل استقامتی ساخته می شود موادهای یعنی متدیکی موادهای فهمانده ترغیباتی دسترس کرده شوند و این مساعدت میکنند به آنکه هنگام ساختمان بنا با تمام همون عامل‌های تهدید کننده و غیره اهمیتی هستند. در حقیقت برای مثال اگر حدودی اساساً اگر مسئله یک سیلفروی اگر بگیریم بیشتر حدودی عامل‌های اساسی با وجود آمدن این خطر این از بین رفتن همون درختان بیشتر است که برای استفاده خود مردم ضرور است. به این خاطر مشاهده نشان میدهد که همین فعالیت خود انسان این حالت به وجود میآورد و البته برای این سمت برام برداشتن معرفت‌ناکی از جانب کمیته معماری و ساختمان همون موادهایی که من در بالا قید کردم پورا دسترس هستند. یعنی برام برداشتن معرفت اکولوژی مردم نیز یک چاره امین ماندن از این خطرها میتواند باشد. تشکر برای صحبت، برای ابراز اندیشه ها. باور این است که هم شهروندان هم آن نهادهای دخل‌داری که در ناحیه‌ها کار میبرند فعالیت میکنند در این سمت از صحبت ما برداشت میکنند شهروندان معرفت اکولوژی خود را بلند میبردارند. اون پدر و مادرانی که نورسان خود را احتیاط نمیکنند حیات آنها را زیر خطر میگذارند، سر این مسئله اندیشه میکنند و اون مقاماتی که برای بنیاد منزل استقامتی به شهروندان اجازت میدهد برای در منطقه های خوفناک ندادن اجازتنامه نیز اندیشه میکنند و تدبیرجویی میکنند. بینندگان گرامی یادآور میشویم که در صحبت ما اشتراک داشتند جمشید کمالزاده سردار سرریاست حفظ اهالی و حدودی کمیته حالتهای فوق‌العاده و مدافع گراجانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، کمالالدین نظیرزاده معاون سردار مرکز یخشناسی اگنتی آب و هواشناسی کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، عبدالسلیم اکرمزاده سردار شعبه به حسابگیری دولتی زمین‌های تعیینات کشاورزی کمیته دولتی اداره زمین و گیودزی جمهوری تاجیکستان و مرادبек سلامزاده دیرکتور کارخانه واحد دولتی پژوهشگاه علمی تحقیقاتی ساختمان و معماری کمیته ساختمان و معماری نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. صحبت ما در اینجا به پایان میرسد. برنامه‌های دیگر تلویزیون تاجیکستان ادامه دارد.